нурхон азимов пеш аз ҷамъоварии картошка ҳосили онро муайян месозад. дар ин замин як ҳафта пеш ба корҳои таҳлилӣ шурӯъ карда имрӯз ба хулоса омад ки ин маҳсулот пухта расидааст ва ҳосили онро бояд ҷамъоварӣ намоянд. ба сабабе ки дар минтақаи мо ҳаво гарм астад, тушка ҳосилнокии баланд наметавад, новобаста ба ҳамин мо ҳисоби пурвои минералӣ, ғайри минералӣ ва дигар намуди озуқаҳо истифода бурда мо аз ҳамин 12 сотиқ мумкин 4 тонна картошка бигирем ба ҳисоби 300 центнерӣ. дар ноҳияи восеъ кооперативи тиҷоратии хуршед масоҳати 1 гектар замини обиро истифода намуда самти фаъолияташ ба соҳаи тухмипарварӣ равона гардидааст. бо риояи қоидаҳои агротехникӣ хоҷагидорон боварӣ доранд ки аз майдони 12 сотиқ замин ҳосили хуб ба даст меоранд. амаки нурхун ва дигар аъзоёни хоҷагӣ кӯшиш доранд ки ҳарчи тезтар ҳосили картошкаро ҷамъоварӣ намуда заминро барои кишти такрорӣ омода созанд. бояд амира дар муддати 1 ҳафта чинда тайёр кунем, замина тайёр кунем, ҷои ира барои коридани тирб тайёр кунем. мо ҳамин соло баъди дуюм ҳосил бисёри сол тирб, зелен ва дигар намуди ҳосилора такроран мекунем. ба ҳамин хотире ки бояд ки ҳамин чи хоҷагӣ бюҷети хоҷагимон қафомонӣ нашавад, тирбам ки чизи серҳосилай фоидаи софиш мемона боқӣ. ҳар сол 20 сотиқда ман тирб мекунам, пешниҳоди истеъмолкунандагон мерасонам ва дар бозор нархи тирбро ҳам хеле паст мекунам. дар ин хоҷагӣ ғайр аз картошка дар ин қитъаҳои алоҳида дигар маҳсулотҳои сабзавотӣ барои тухмӣ парвариш меёбанд. ба ҳамин хотире ки кооперативи мо тухми парварӣ аст, ман чанд намуди тухмира дар ҳамин заминам истеҳсол мекунам. мисол тухми тирб, тухми лаблабу, тухми укроп, тухми гашнич, баъд тухми болгарӣ, ҳамин чизоро мо истеҳсол карда пешкаши одамон мекунам. дар ноҳияи восеъ нурхон азимов бо истифодаи оқилона ва самараноки обу замин ҳамасола аз ин замин сеҳосил ба даст оварда дар таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти тозаи сабзавотӣ саҳми арзишманд мегузорад. дар самти рушди соҳаи кишоварзӣ таҷрибаи деҳқонии ӯро роҳбарони дигар хоҷагиҳои деҳқонӣ истифода менамоянд. гузориши хоҷа назриев, худоиназар зуҳуров аз ноҳияи восеъ барои барномаи иттилоотии Навид.